Салом, ҳамватанони азиз. Умедворам ҳамаи шумо хубу сеҳату саломат ҳастен. Вале мегӯян и гиҷо шидак, 2 рӯз 3 рӯз шидаи видео накардеистай. Духтарако бинен саҳарда бочаҷони ман хистак барои мо тхбирён кард. Тхбирёни тоҷикӣ. Рости худам мекунам, ранги очам намебиёяд, намедонам. Хеле сахти бад мебиёяд. Ай очам мулоими бамазза мебиёяд. Духтарако иҷада 8 тухмакат ба фикр мо. 8 тухмакат успед накардам тайёр карданша, аммо 8 тухмакат дубо рехтак да сковородка. Бинен чӣ хел бамазза омад. Ҳама сер кардан. Духтари майдаким нағз мебинад. Челябинскида рафта будам пешон, очам кадак хушрӯ хӯрдак. Баъди ҳамин оператсия вообще иштиҳо надораем. Хеле ай пуштиш медави авқотиш метида. Ҳамин лич бия чизе мекунем ки ҳамин бихӯра. Хайра хушрӯ хӯрдак. Духтарако медонам ки ҳоле мегӯян гиҷо шидак и видео дига набаровард. Погодара дидем ки резко хунукӣ кардак, мутаассифона маззам гирехт. Чанд рӯз, где-то 2 рӯз 3 рӯз хонада маззам гирехта буд, хоб будам. Ай ҳамин сабаб натонистам навор кунам шумода. Барои ҳамин имрӯз ки ба по хестем, ина бо навора сар кардем. Духтаракои азиз, мо да уже обед шидай. Хостум камтар угро меган, лакман меган, рости гап намедонам номша, ҳамхалӣ кардам обеда. Баъд чӣ гуфтанӣ будам? Савол додиянд ки вай уже ай хотирам биромад, бовар кунен. Беҳад саволҳои бисёр омадагиай. Савол омадагиай ки бо савол ҳамин як савола чанд бор додагиянд. Хай намедонам, может одамое ки нав медуроянд навора тамошо мекунанд. Дар гиҷо кор мекунӣ, чӣ кор мекунӣ? Чӣ хел омадӣ гражданство гирифтӣ? Ҳамаи ҳамира ман дар видео мондагиам ба фикрам. Ҳамаш ҳастай. Силкашам ҳози ай ҳамин рӯзи бора ман силкара мемонам. Аммо видеора ҳамара кадомеда интереснае будурая тамошо кунад. Хай кадомеда интересна нестай, ягон каса маҷбур намекунем. Баъд навистиянд ки чанд сум ойлук мегирӣ. Духтарако, ҳамаи шумо агар кадоме ки дар тарафҳои Москва боша медонад мерчендайзер чанд сум мегирад. Хай зависит ай количество бортон мекунад. Мисол чӣ хел бигӯм, чанд позитсия дошта боша ҳамун фирма, ҳамуқа ойлук баланд мегирад. Ай ман ки як позитсияяй 55 000 мегирам. Мисол ҳастай фирмаое ки 3 позитсия дорад, 2 позитсия дорад ва ё 70-75 000 мегиранд. Ай ман ки як позитсияй фақат кошачкаяй, ҳамин корм для животняй, барои ҳамин 55 000. Ҳамин амада достаточная қати кӯдаки майда. Ина духтарако, авқотаки мара бинен тайёр шид. Видиш приятный. Хай намедонам шумода маъқул меша намешава. Ҳичка нестай хонада. Ман ва очаҷонем. Кӯдакора ҳамаша хонданӣ бурдагиянд. Вот сейчас мама уже собрала комод. Остается только шкафчик туда нацепить и все. Ящики. Вчора бачам нервчи дора ки кай мешиёча, кай мешиёча, мегум хай на тоқат кун мешавемаш. Уже нервчит кадистай, барои чунки ай соати 10 сар кардем амира сборкара, уже соат 6-7 шудистай. То 8 мегем тамом кунем ки баъди 8 мумкин нестай. Видео якум да гуфта будам ки комод харидагиам. Ина нигоҳ кунен. Ман инами комодора ҳамаша худам сабират кардагим. И комодам 4 та ящик дора ҳо. 4 та иси обши 8 та беҳад қин. Инструкцияшам қин. Ами диркош даже совпадат намекунанд. Бовар мекунен ҳамқа пушаймон шидам ай ҳамира гирифтанаш. Мегирифтам рости гап бисёр чизои нами хона ман гирифтагим, нами чизора худам сабират кардагим. Якум бор ман ҳамихеда ҳамин комод азоб кашидам. Бачамам нерви шид уже қати бачаи
димангим сабират кардем беҳад нерви шид. хад ман бовар кунед асабомам ха вайрон шид. Нашид сёнка кардам, обратно нарӯӣ кардам ки бинем ки диркотон совпадат намекунам, меркош вообще не то яй. Баъд продавец гуфт ки хай мешава иногда ҳами хел ягон профессионала биёрен сабират кунад. охи профессионала миёри 3-4 ҳазор дига метии и камод худаш қариб 11 ҳазор ман заказ кардам, боз 3-4 ҳазор дига сборщик да бутем чӣ дар кораи ҳамаqa қимат. ҳамин сабаб ман накардам заказ. Неке мутаассифона охир ждам ҳамхе сабират кардем ҳами диркош ки совпадат накардан всё равно ҳамаша кардам шидам, хиёл кардам ки кашкашако болову поён истод, маъқулам нашид. авита дуромадам ҳарча ята ёфтам 1500 гуфтак, гуфтам ки ман сабират кардагим, просто чота инами кашкашакош рост истодаги нестанд. Омадак дид гуфт ки вроди иҷа ҳеҷ кор кардан дар кор нестай, ҳамаша худат кардай, просто инами кранштерай чия ҳамёра камтар болову поён кардаги. охир гуфтам иҷа диркош совпадат накард барои ҳамин. баъд гуфт ки биё да компанияи мо вай сборщик кор кун, ба худо зур сабират карда, и тем более ай ҳама сложни ҳами ваяй сборкаи ҳами кам. баъд гуфт ки ҳастанд одамое ки харидан, допустим сборщик файрод кардан, натонистанд сабират карда ҳамира. барои чӣ ки чанд ҷода хондам амҷа отзыви, допустим магазинои хоф, кадоме ки ай магазини хоф харидай, навистагиай отзывда ки мы заказали, короче, привезли, сборщика тоже заказали, они пришли, не смогли собирать. Нам пришлось обращаться прямой в магазин, и они сами отправили сборщика, и они сами собирали комод. Это очень сложная инструкция. бовар кунед инамида ровно 1 рӯзи дуроз рафтак. 2 комод заказ карда будам, якта шаштагаи хеле майдако, агар Яндексда дида бошен, ҳоли хай суратош мондагиай. Вай да таво осон 1 минута сабиратш кардам. Вай барои пеш прохожкаи калидорам кардам ки нами чизои мелкира бимонанд, нами иша мепартоянд иҷа, баъд вақти мактаб равида намеёванд, хе кашкашакош майдае, не ки удобнае. 1 қиёмат чиз мабурдак. ҳами чизои мелчовкара ҳамуда мондум. ана ҳози духтарчама худо додагия мера ҳуй мекунад, чизе фураш мегира меёра тит мекунад, во мо мебурем обратно мемонем ҳамаша. бинен духтарако, дар зиндагӣ одам через чиҳо мегзара. Мисол через иҷа савол омадагия ки апа айрангш хеле дар зиндагӣ азоб кашидагем. Бовар кунед хоҳари азиз, ак намедонам аидам азоби зиёдаш мешава, хай худо ба шукр мегум, азоби сахт кашидагиам. бовар кунед. рӯи хотири фарзанд, ҳамаи и сабру тоқат рӯи хотири фарзандай. бовар кунед рӯи хотири фарзандо, барои чӣ ки худам бепадар калон шудагиам, медонам ки чӣ қадр қинай. ака қиниш дар чияй ки мисол вақти шавҳар мекунӣ, ҳамуҷода камтар гапу чап мефаҳмӣ. мисол духтари падардора гирифтан дар корай, вақташда бояд духтари падардор мегирифтен. Инами ёшда камтар мисол камтар невуд сахт обид намешава. бовар кунед, ҳамишда ман беҳад зиқ мешидам. барои ҳамин ман тоқат кардам ҳамаи чизи зиндагида барои хотири духтарон, ки дар оянда ранги ман мисол ҳамин гапора нашнаванд. ака ҳама зиндагӣ гап дора, ҳама зиндагӣ да проблемая. мисол ман духтари шаҳр будам, дар қишлоқ шӯ кардам. бовар кунед, ба худо ки нами тамоми кора мекардам ки мисол мара таъна накунад ки най шаҳр омада ҳеҷ кора наметавона. ман духтари шаҳрам будам, агар дар пухтупазам метонистам, рости гап авқот авқатсоз набудам. пухтупаз мекардам, уборкада, тозагидам соз будам. тозагида чӣ қадр тозагиро нағз медидам. хай мо кор мекардем, меомадем, рости гап по выходные ма хушум медод, мехестем аяла уборка мекардам. саҳар кор мерафтем, бега меомадем, очам дар хона ҳамаи корора худаш мекардак. ай ҳамин сабаб шавҳар кардам, старатся кардам ки мисол камбудии мара
наёбанд дар зиндагӣ. Старатсия мекардам. Арӯсаки серӯза будам. Бовар кунед, кӯшиш мекардам, ки ҳамавақт ба дилшон бошам, ба таъби дилшон бошам. Мисол камбудиёи маро наёбанд. Мисол метарсидам бисёр, ки вай ягон чим нагӯянд. Бовар кунед, ҳамин як рӯз хиштоманам меҳмонӣ рафт. Аз пеши худам девона да, беақл. Хестам поле ҳамун хонаи хиштоманамда ҳама мешитанд. Поле бировардам, ҳамаро тоза кардам. Аммо хонаи худамда дигар метажда як глеми калон буд. Баъд ҳамун хонаи шишум калон буд. Глемои майда дошт да. Ҳамун глемои майдаро ҷамъ кардам. Ай боло қолини нава биёр дар ҳамун хонаи шиш бипартоҳ. Поле ҳамаро парда марда кашидам. Яке хиштоманам омад бинастрин ништ. Хай всё равно чӣ хеле бепарстиш кардем да. Неки ҳеварам рӯзигӣ дод. Ята ҳевари калон буд. Ҳамаша худаш гуфт бикун. Чӣ коре мефурата бикун. Хай рости гап хеле старатсия кардем, ки мисол дар назаршон чӣ хел бигӯм хуб битовем. Ҳамин корҳоро мекардам. Не баъд оста оста мисол фаҳмиданд, ки мисол кӯшиш кардистай. Хай агар камбудиам доштам, мегуфтанд оста оста ислоҳ мекунад, ҳеҷ гап не. Зиндагӣ дар ҳамаам хел камбудиё дорад. Баъд ҳамаи корро дар ҳамун хонаи шавҳар ёд мегирӣ.